Салам алейкум, тамашабинони азиз. Сегодня мы куда идем? бассейн. Бассейн میریم. هر وقتی که همراه فرزندان ما ساونا میریم بعد کامنتاریو زیاد میشه که این دگ جاهای آدرسش بنویسید ما هم عین وسیبیرسک میگه که چخه ما هم ساونا رویم یعنی رنگی ما هستن بازن هایی که نمیدونن ما هم نمیدونستم و امروز مشموده پدراب نستی درباره بسین ساونا رفتن نقل میکنم با نرخ نواش اصلا در جایی که شما زندگی میکنید فرق نداره همین گوگل ده ساونا بسین نام شرط نبنویسین همه نرخ نواش که میبره بسینایی که من میرم همه وقت بسینای کالون برانیروایت میکنم برای که ما оилаи мо акуҳом янгоҳом дар ҳамин шаҳри новосибирск бисёрем ва ман ҳар вақте ки рафтам ҳама янгоҳому ҷиянои духтар карочи ҳамин занагала мерем 1 соаташ 5000 рубл бассейни калон барои 30 нафар одама конечно арзонтарш ҳам ҳаст ки мо фақат ҳамин мегирем агар 4 соат харид 1 соати дига туҳфа мекунанд кроме ин 4300 рубли дигада ман майда чӯда гирифтам чипсу сок ва ҳам чизое ки кӯдако мехӯранд 2600 рубли дигада қуртов заказ кардем ва дута арсикола общий 27100 рубл ма додум соати 10 то соати 3 ма кати ҷианом янгоҳом анамахая кати фарзандо ҳамиҷа дам гирифтем фикр ақидаи шумо и қимата ё ки арзон дар назари ма пулаш наметавонад барое ки бо маоше ки ман аз ширкати фаберлик мегирам барои ма ин пул калон нест ман метавонам ки ҳар ҳафтарам путешествия якум шаҳрро кати фарзандом равам беҳисоб аввал шукронаи аллоҳи меҳрубон ва ҳазорон бор шукр ки ма дар чунин компания кор мекунам ки барои ма як гала возможности дода ки ва шуморо ҳам метавонед ҳамира истифода кунед барои шумо фақат як наставник ки хуб дар кораю ва сабру тоқати шуморо роли калона бозӣ мекунам агар хоҳед ҳамроҳи ман дар ширкати фаберлик кор кардан марҳамат дар рақамҳои ватсаби ман муроҷиат ҳар як лаҳзаҳои зиндагитона ғанимат донед